4 августи соли 2023 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар вохӯрии сарони давлатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, Туркманистон ва ҷумҳурии Узбекистон вориди шаҳри Ашхободи Туркманистон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Ашхобод ба хотири пазироии арзандаи меҳмони олимақом сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди ҳавопаймо роҳрави махсус гузошта шуда, дар ду канори он горди фахрӣ саф кашида буд. Бо нишони баланди эҳтиром ва самимияти хос меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони воломақоми Туркманистон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Ҷавонони туркманӣ бо либосҳои миллӣ ба меҳмони олимақом гулдаста тақдим намуда, нону намак пешкаш карданд. Xush omaded mehmoni muhtaram. چهارم август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари кориаш ба Туркманистон бо пешвои миллии халқи Туркманистон, раиси халқ маслиҳатии Туркманистон муҳтарам Гурбангулӣ Бердимухамедов мулоқот анҷом доданд. дар рафти вохӯрӣ тарафҳо масъалаҳои мубрами муносибатҳои дӯстии Тоҷикистон ва Туркманистонро баррасӣ карда, ба таъмиқи шарикии стратегӣ ва рушди минбаъдаи ҷанбаҳои мухталифи ҳамкориҳои ду кишвар таваҷҷӯҳи лозима зоҳир намуданд. аз ҷумла зарурати тақвияту тавсеяи ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратӣ ва фарҳангиву башарӣ мавриди таъкид қарор гирифт. ҳамзамон оид ба ҳамкориҳои Тоҷикистон ва Туркманистон дар доираи сохторҳои бисёрҷонибаи байналмилалӣ ба монанди Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Бунёди байналмилалии наҷоти арал ва дигар созмонҳо табодули назар анҷом ёфт. дар ин зимн ҷиҳати идомаи ин раванд ва анъанаҳои неки дастгирии мутақобила аз ташаббусҳои байналмилалии ду кишвар омодагӣ изҳор гардид. вохӯрӣ дар фазои гарму дӯстӣ сурат гирифт.